Палатаи ҳисоби Тоҷикистон Кумитаи телевизион ва радиоро дар ҳамкории пинҳонӣ ва сохтакорӣ бо як ширкати сохтмонӣ муттаҳам кард. Масъулини Палатаи ҳисоб мегӯянд, Кумитаи телевизион ва радио бо ин амалаш ба буҷети кишвар қариб 1 миллион сомонӣ зарар расонд. Аммо як масъули Кумитаи телевизион ва радио изҳороти Палатаи ҳисобро рад карда гуфт, ки ин маблағҳо на ба манфиати шахсии касе, балки барои анҷоми хароҷоти сохтмон як шабакаи дигари телевизионӣ масраф шуд. Зафар Азимӣ, муовини раиси Палатаи ҳисоб, дар як нишасти хабарии натиҷагирии соли 2017 гуфт, ки соли 2015 аз буҷети кишвар барои сохтани манзили истиқоматӣ барои кормандони Кумитаи телевизион ва радио маблағ ҷудо шуда, аз ин ҳисоб 948 000 сомонӣ ба ҳадаф нарасид. муовини раиси Палатаи ҳисоб ҳамчунин гуфт, масъулини Кумитаи телевизион ва ширкати Ҷамил Ltd борои тартиб додани санадҳои қалбакӣ оид ба иҷрои ва қабули корҳои сохтмонӣ роҳ дода, дар ин бора ба вазорати молия ҳисоботҳои бардуроғ пешниҳод шудааст. ҷаноби Азимӣ ба сароҳат гуфт, масъулини Кумитаи телевизион ва радио бо ин кори худ ба давлат 948 000 сомонӣ зарари молиявӣ расонданд. Зафар Азимӣ афзуд, ки аз рӯи ин ҳодисаҳо ба мақомоти тафтишотии Тоҷикистон мавод фиристода шудааст. Палатаи ҳисоби Тоҷикистон дар ҳоли аз зиёни молӣ ба буҷаи давлат суҳбат мекунанд, ки мақомоти аршади Кумитаи телевизион ва радио рӯзи 20 январ нахостанд дар ин бора суҳбат кунанд. Аммо як масъули бахши молияи Кумитаи телевизион, ки аз санҷиши Палатаи ҳисоб дар кумита огоҳ аст, бидуни зикри номаш ба Радио Озодӣ гуфт, маблағҳои буҷетиро касе аз худ накардааст. Ин масъули Кумитаи телевизион ва радио гуфт, 948 000 сомонӣ, ки барои бунёди манзили истиқоматӣ ҷудо гардид, барои пӯшондани камбуди маблағ дар давоми сохтмони бинои телевизионҳои варзиш, синамо ва академияи ВАО сарф шудааст. ширкати сохтмонии Ҷамил Ltd, ки дар ҳудуди вилояти Хатлон ба қайд гирифта шудааст, ҳанӯз дар ин бора изҳори назар накардааст. Кумитаи телевизион ва радио танҳои ниҳоди давлатӣ нест, ки соли гузашта Палатаи ҳисоб дар кори онҳо камбудӣ ошкор кард. Дар умум, ба иттилои масъулини Палатаи ҳисоб, дар соли гузашта дар вазорати идораҳо ва дигар сохторҳои давлатӣ 349 санҷиш гузаронида 171,4 миллион сомонӣ ё $20 миллион зарари молиявӣ ошкор кардааст.